Салом алейкум. алейкум салом. Умедворам ҳама каса хуб ҳастен. имрӯз як эфири беҳад нағз мешавад, худо хоҳад. пешакӣ гуфта мемонам, имрӯз эфир дар бораи бизнес, мотиватсия, зиндагӣ ва фаъолият дар Хитой, чӣ гуна бизнес сохтан дар Хитой ва дигар саволҳо мешавад. ҳоло интизор мешавем акай Раббония, Раббони Воҳидов. алло, салому алейкум. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. акай Раббони, шумо нағзен, хубен? Алҳамдулиллаҳ, хеле созед, тинҷ бардар, хубе? саломатиятон хубай? Шугар, соз, тинҷ. Хеле соз, тинҷ. аму экрантон ая латаакати камакак бушакаен тозатар бушаваки ёки освещение алхаша? Ма и телефона тайёр кардагӣ будам, нашид, баъд дига телефона бумондам. нағзен тинҷа? Ҳозак меша, ма тозаш кунам агар амину. тозак тинҷа. Яки соз меша. хеле нигавона. хеле соз шид дар назарам. И телефони кория, ма ира вообще истифода намебарам видео. Барои яке ҷоя да мешава. нағзен хубен? саломатиятон нағз? Алҳамдулиллаҳ, нағз. ҳама тинҷ? Раҳмат. як моҳ мешавад қариб мо шумо кати договориться кардастем ки ҳамин эфира гузаронем. вообще вақт тугри нагирифт. рости гап, бисёре аз подписчикои ман шуморо мешиносанд, аммо саволҳое шуд ки намедонам. агар худтон як муаррифӣ мекардем беҳтар мешид. бародаро, номи ман Раббони, зодаи Тоҷикистон, ноҳияи Ванҷ. бисёр бачаҳо менависанд айкиҷои Тоҷикистони ман Айванҷ. главни ай Тоҷикистонам, тоҷикам. ва тӯли 6 сол мешавад ки ман дар Хитой зиндагӣ ва кору фаъолият дорам. ва бисёр видеои ман ва мотиватсиони дар бораи ҳамин чизоам, бисёртар ҳамин чизо дар гап мезанам. ва и бародармон қати маслиҳат кардем ки як бор эфир кунем ҳамин нашоти бизнес, нашоти инвестисия дар бораи ҳамин чизо камтар бачаҳоро бифаҳмонем, ҳамун мефаҳмидагии худ монад. барои ҳамон ирӯз эфир кардем то ки ҳамин гапҳоро гап занем. машааллаҳ. соли таваллудтон чанда, акай Раббони? ма пирам. 92 сол таваллудам. 30 сола. ман як сол калон будаем. ман як сол калон будаем. ака чӣ хел пирум? давраи беҳтарин. ман 93. ман 93. оиладор ё не? главни ки шумо оиладорин, кӯдак дорин, алҳамдулиллаҳ. не, ман оиладорин ягон чӣ надорам. саг дорам, тамом. мегум не, оиладор не. оиладор несте, на? шумо дар шаҳри Гуанчжоуе, на ака? Гуанчжоу, понятно. камакак дар бораи фаъолияти коритон гап мезадем. ман бисёртар ба чӣ спорт саркор дорам. спортзал қати ду спортзалда инвестисия дорам. якташа қати ҷурам ҳуй кардагием, аятагаша инвестисия кардагием. ҳозирак истодагием и спортзалда даи инвестисия кардагием. просто ман 3 сол чӣ будам, маълими бокс будам, маълими качасамкой будам. ососта қати ҳамиё ҷура шидем, ҷураи наздик шидем. баъд ҳамин спортзала якҷоя ҳуй кардем. ҳозирашда ай соли гузашта, ай моҳи сентябр, ман кори чиро сар кардам. инстаграму бор мо рӯй кардану заводову ҳамихели корора сар кардам, шуби ки 1 сол 2 сол пас як план дорам. ҳамин план ма бояд иҷро кунам. масъалаи плантон иншоалло ҳозир дар давомноки промои эфир мепурсимтона. шумо айни ҳол дар умум бисёртар машғули яъне спортзал ҳастем, несли чем бор мор ва равон кардана. спорт. шумо яъне партнёр дорен ва соҳиби ҳамин бизнесе ки шумо кушодагӣ ҳастен, бизнеси спортзал, соҳибшон худтон мебошед, правильно? не, ман инвестисия кардагим, соҳибаш ман нестам. шумо инвестисия кардаги ҳастен. чанд фоизаш гӯё ки маям, мумкин як 15-20% маям дар иҷа. барое ки 3 нафар
4 нафарам буге мешавад. 4 нафар пул мондагӣ дар спортзал. Ин спортзал калони бадай. 4000 чанд квадрат метрай. фаҳмо. барои чӣ идеяи дар спортзал инвеститсия кардан сари шуморо омад? сабаби асосиш яъне маблағ кор кардан буд ё ки ягон нақшҳои дигар доранд? барои чӣ спорт ин уҷаи саволи инвеститсия рафт. ҳайр ман бораи инвеститсия гап мезанам. ман бисёр чиза кардам. пешай спортзал будан, пешай спортзал корбор ман дигар корҳоро кардам. корое ки ман худам набудам дар мо дуруни кор, ягонташ нашид. А вақте ки ман худам спорта будам, худам дарс медодаму кор фаъолияти спортзала мефаҳмидаму ососта, ман уверенность, ай худам уверенность пайдо кардам. ман дар ин кор инвеститсия кардам. то ки ман худам дар дуруни ҳамин кор, барои ҳамин дар кадом коре ки ту чӣ дорӣ кам мефаҳмӣ ҳамон корро, ҳамон кор инвеститсия кар. агар ки ту намефаҳмӣ, лучши инвеститсия накар. барои ҳамин ман ин кор метонистам ки 80% уверенность будам ки ман агар инвеститсия кардам намесӯзам ин кор. барое ки ман ин корро медонам, худам кардастам, специ худман. мешавад ки мисол ман бо инвеститсия дорам недвижимостта Москвада. одам ҳаста ҳамин недвижимостта сар кор дора. ман хати ҳамо просто пул вложить кардагиам. ман боварӣ дорам вай одама 100% корро мекунад. просто хона мехарӣ, ремонт мекунӣ, мефурӯшӣ. ина ман вообще кор намекунам. мисол ҳамин вложить кардагиам, вай худаш корро пеш мебарад. дар спортзал боша, ман худам миём ҳар рӯз мисол вай мекунам, яке чизоша нигоҳ мекунам, нигоҳубӣ мекунам. фаҳмо. ду намуди инвеститсия шид. акайра боне боз биёли хекунем. интернети шумо так часпидестай. шумо як бор буроин, як бори дигар дароен. хеле ман часпидам ака ё шумо? не ози созай габза. окей, that's good. мо дар масъалаи инвеститсия стоп карда будем ака. масъалае ки шумо инвеститсияи спортзалода яъне сару кор карда истодем, буд гуфтем ки инвеститсияи дигар дорем, яъне инвеститсия карда гардам дар системаи недвижимост дар Москва. правильно? баъд шумо тарзи контролш чӣ хела? шумо аз Хитой биромада рафтан наметавонед. шумо фақат ҳамин пул вложит кардагиен тамом. яъне роҳбарӣ ва контроли ин бизнеса кӣ мекунад? ман пул вложит кардагием, ман дигар ягон корига намекунам дар оҷа. ҳамаша вай худаш мекунад. вай чанд соло ин корро кардастай. чанд соло ин корро кардагиай. барои ҳамин ман уверенам ай кор вай ки ин кора 100% недвижимост ҳам хеле чизае ки недвижимостта намесӯзӣ. вай рафта нархаш боло шидан мегирад, ту намесӯзӣ. просто главни мақсади ман ин буд ки якумаш вложение кардан, ҳамон инвеститсия кардан ва дуюмаш барои безопасность будани. мисол ман ягон кори дигар дар риск кардам, ҳамон хоно мисол мада як чӣ бошам, пуштибон бошам, як чӣ уверенностай ки ман ай иса мисол ман дорам ки хона дорам, мисол агар ки айҷа сӯхтам, риск кардам, ягон чиз сӯхтам, мисол вай туда қувва мета, сила мета, дигар рискҳоро кардан мегирӣ. сами главни инай буд. ҳам мисол пул кор мекунӣ, ҳам пуштибон. системаи недвижимост шумо гуфтен, оҷа камакак як моментша гуфтен ки я намуди недвижимост шумо хонаро мехарен, ремонт мекунен, мефурӯшен. правильно? аренда наметиҳен, вай намекунен, фақат харидану фурӯхтан, ремонт кардану фурӯхтан. да правильно. мехарем, ремонт мекунем, мефурӯшем. шумо як саволи андакак чиз, чанд сум инвеститсия кардем? примерно, приблизительно, гирду навошта. 10 миллион примерно. 10 миллион рублей, а? рублей. ду хона. пули ду хона. او دوره در 10 میلیون وای با فکر وای خونه اوزاک ممکن خیلی شدگی باشه. شما دو خونه را خریدین 10 میلیون وложить کرده ремонт کرده با فروختن یکی خونه این حال هم هست. هر دوش یا بار خریدم فروختم این دیگه بار یه دیگه بار خریدگی در ремонт هم ولی نفروختگیم یکم بار فروختم. شما یعنی که این کارا نو سر کرده نه یا که خیلی شد کار؟ یک سال شد یک سال.
дар як сол яъне як бор оборот кардем, як хона харидена гирифтем фурӯхтем. Чӣ ба қадр дера кард? мисол агар ки хонара хариди ремонт кади ду хонара ва я одамай вай вақтшам камай мисол вайда часпидестай овостон соза яка гап задан гирем. окей барои ки вай худаш я нафара я тоқай барои ами кора камтар кашолатар кард лекин як сол да ду хона ё ки агар ки чор хона мешуд як бора ва чор хона мефурӯхт не ки фақат ду тара метавонӣ мисол 3 моҳ қати як хона кор мекунӣ ремонт мекунӣ ҳамаи документатсия ҳамаш 3 моҳ мерава а дигари боз 3 моҳ мерава мисол вай хона мемонӣ сразу фурӯхта намешава ам примерно 8 моҳ 9 моҳ ам хеле да мефурӯшӣ. шумо ин системаро худтон изучат кардан ё ки аз сабаби ки диден ки ҳама одам худашон дака ками системада кор кардестай просто доверят карден корро сар кардан ё ки изучат карден ин системаро? ман ин системаро ман аяму пеш нағз медидам ва мехостим ки ҳам хеле партнёр биёвам. Ман просто худам ҳами чизда ҳавас доштам, мехостам ҳами чизда, не ки ман намедонистам ки чӣ хел мекунем. Барои ман ягон бор ман да Москва 2 бор рафтагиям, я ҳафтаӣ истодагиям, тамом, ман Москвада набудагиям. Барои ами ман ин чиза намедонам, намефаҳмам ки вай чӣ хел мекунад, чӣ хел намекунад, иша ҳамаша худаш медонад. Ман просто доверият кардам, барои ки ин корро ман худам нағз мебинам. Барои ҳамо инвестисияи ман рафта иншоалло баракатша меёбем. Барои ки агар любой чизе ки я чизи главное ки любой чизе ки шумо инвестисия мекунед ҳамо чиза шумо худтон интерес дошта бошед, нағз бинед ҳамо чиза. На фақат ҷуръатона кори ҷуръатона каси ҳаст то ягон чиз намефаҳмед ки главни ту бояд нағз бинед ҳами чиза баъд ҳамо кор пеш рафтан мегирад. фаҳмо як саволи андак муҳим акай Рабонӣ. мисол ҳамаи инвестисияи хонаи ки шумо гуфтаистен ай шумо андак дуртарай, яъне ки чиро оно дар Россия контролш дасти дигар кастай да ӯ одам чизи боша набоша фарзанди падартон неста одам бемонаи ба фикрам дуруст? ҳозир савол дигар хел мешавад. Савол дар ин мешавад ки намешид ки дар Хитой ҳам хел бизнеса кунед, ҳамин инвестисияро сар бутем чем дар Россия? саволи зур додине ки хел мегум дар Хитой мисол нархи хона 80 миллион рубл мисол дар Хитой дар ами шаҳри дар ами дуруни Гуанчжоу даҷа камтар дуртара мегири 80 миллион дар 80 миллион ту як хона мегири ами 80 миллиона хонара агар ту квартиран бисупорӣ 35,000 40,000 рубл месупорӣ. ана ту фикр кун ки агар ки ами 80 миллиона дар Москва хона бигирӣ ту 3 та хона 8 та хона мегирӣ примерно 8 та хона мегирӣ ҳар як 8 та хонара ту 40,000 50,000 аренда месупорӣ. барои ҳамин дар Хитой выгодни нест хона гирифтан. барои ҳамин бисёр хитоиё дар хориҷа мераванд хона мегиранд аренда месупоранд, аммо пуле ки дар Гуанчжоу хона мехӯранд дар беруна вай 5 хона мегирад, ҳар як 5 квартира месупора, ҳам фоида мебинад, ҳам дар ҷа пули квартираша месупора. ҳочи вай айда фоидаш ҳамиай дар ҷа невигодни хона харидан, қимати бадай, баъд аренда супоридан арзони бадай. хулоси гап ки дар Хитой системаи недвижимости бизнес фаъолият кардан андак мушкилтарай. хона пули калон беҳад пули калон дар кора. понятно. Анака камакак ақиб мерем акай Рабонӣ. Майли? яъне ба дараҷаи расидан оне ки шумо ҳамчун инвестор 10 миллион ҷудо кунен, дар инвестисия дар спортзал кунен. Аввал саволи ами саволат окей. инвестисия дар спортзалтон чӣ қадар шумо вложит кардагед? ман нафаҳмидестам, овоз вообще часпидестай. бача овоз мара фаҳмидестен ама каса? ана ҳозир шид ҳозир гап зад. инвестисияи спортзалтона маблағ шамада гап занен баъд ман ақибтар мерам. часпид комментариёро куштам як функсия камтар.
این اوز سوستر شد. инвеститсияи спортзалтона гап занед чанд сол ваҷид кардагӣ? Нафаҳмидастам. Овоз нест. фаҳмо. Ана ҳозир чӣ бо? Ҳозир чӣ як бор дига? инвеститсияи спортзалтонда чанд сум маблағ ҷудо кардагӣ буданд? Чанд қадар инвеститсия карданд? $35,000. $35,000 примерно. That's good. Овоз ҳаст ҳозир яка? ҳозир ҳаст овоз. даврае ки нав сар карден фаъолиятта, аз чӣ сар карда буден ва чӣ ба ин мартаба расиден ака? Анака гапа дар шумо метиҳем, хушрӯ гап занед. ира ма вақте ки дуюм курс будам, тренерия сар кардам, кори тренерира. 20 чанд будам? 24 сола. Бигем меша, 24 сола будам. 2 сол кор кардам дар спортзали Калон. Спортзали Калон вақте ки кор кардана сар кардам, баъд ма чиё мерафтам? Дарсои чиш меган? Бизнес тренинг. ам хеле дарсо мерафтам. Мисол амҷада мегуфтан ки агар ки ту бихоҳӣ ки мисол оянда да ами корхонара ҳуй кунӣ, ҳеҷ вақт дар корхонаи Калон ту наши кор накун, агар ки ҳами плана дошта бошӣ. ва ман хеле ман бисёр мерафтам ин бизнес тренинго. баъд ай уҷа биромадам, корхоначаи майда рафтам. Спортзали майда. Спортзале буд ки 4 кас кор мекардем, 4 тренер буд. Кор мекардем барое ки дар корхонаи майда вақте ки дуромадӣ, ин кора сразу ту айхид мекунӣ. Сразу ту мефаҳмӣ ки дар дрон чӣ гапа, чӣ гап хабара. вақте ки 1 солига дар дрони ҳамон корхона, дар ҳамон спортзали майда кор кардам, ай уҷа қатъи як шиносум биромадем, ҳар думо якҷоя спортзалчаи майдаи равӣ кардем. қатъи вай хитоӣ ҳамкорм. сразу баъд 1 сол, уже 3 сол шид. Вақте ки ауҷа биромадам ва ӯ корхонаро ҳуй кардам, уҷа да возможност кам буд, суми кам даромад меёфтем. аю спортзалча. баъд ауҷа ба ин спортзали Калон омадам, инам ҳамкори пешина якум ҳамкорам буд. иҷа да ин прилагат кард ки амхели спортзалай ҳами шефи ҳами спортзала нахостеста, мега ки касе фораш биёя бигираша. баъд 4 каса шидем, қатъи одамои пешина 4 каса шидем, омадем, бугем ки ҳами аксияро харидем, ҳами аксияи спортзала гӯё харидем. Не ки вай одам дига дахл надора ба ҳеҷ чиз. полни спортзала гӯё ки гирифтем. ман просто влажит кардам, сум влажит кардам, не ки ҳамаи документация, ҳамаи чизоша, ҳамаш дар дасти хитоё, дар дасти ҳамон дуҷурамай. баъд амхе ису баъд ису баъд камкама да фоида меоя. баъд ин корора мондам, баъд рафтам ба сар ба чи бор морӯй кардам, ба ин кор вай кардам, машғул шим. заводо ҳам хеле коро. фаҳмо. ҳамин муддате ки шумо бигем, яъне бо боварӣ гуфта мешавад ки шумо муваффақ ҳам шидем, бигем дар як муддати ай дуюм курситон гӯё сар шидан то ҳозира? ай дуюм курси то короче ай 23 солагӣ то 26 солагира ман намефаҳмидам. ман кор мекардам, не ки стратегияи зиндагиро ман намефаҳмидам. мисол план гузоштану, пул кор кардану, пула чӣ ка истифода барам, чӣ ка инвестисия кунам, ин чизора то 26 солагира ман оқан намефаҳмидам. баъд ай 26 ис баъд амо одамои барам ки то чанде ки одамои бизнесмен, ами одамое ки хеле кору бор мекунанд, ҳамваё қатъи баъд амоё ососа фаҳмодан, баъд изменят шидем. баъди 2 сол ай 30 солаям, 26 солагӣ то 28 солагира ба ман хона влажит кардам, баъд спортзал хай буд, хонаро инай баъд влажит кардам. баъдам хеле ососта уже чихе уже уверенность дар дрон пайдо мешавад, любой чиза уже риск кардам мегирӣ, медонӣ ки иш наши ва иш мешавад, иш наши иш мешавад. короче ҳам хеле уверенность пайдо мекунӣ. понятно. то андозае фаҳмидам, акаи Рабонӣ бисёр шахсҳо кати кор мекунанд. мисол партнёр дорен дар системаи мана, мисол дар системаи спортзалтон, партнёр дорен дар системаи недвижимостон. ҳамин гуна боварира чӣ хел пайдо карда мешавад? барое ки системаи кадрӣ ташкил кардан чизи мушкил аст.
шумо чӣ хел боварӣ пайдо мекунед ҳам ё касе ҳамкорӣ мекунед аби ягон определённая стратегия дора ё ки намедонам қисматҳои религияшон намебинед характершон намебинед қисматҳое ки онҳо чӣ хел ҳамсӯҳбат мешаванд муомилаашон чӣ хел ҳамира мебинед чӣ хел одамо мисол боварии шумо дароварда вай мекунад ё ки тамоман боварӣ надонед намедонед ки сера онҳо як кор кардан дар кора гуфта кор мекунед ҳамин савол як ҷавоби зуд медодем нағз мешед доверие кардан як шахс ин шахсое ки ман доверияшо мекунам ё қатъи ман қатъи ҳамин коргарои спортзал 3 сол 4 сол қатъишон кор кардагим мисол мара бисёр дастгирӣ кардагиянд мисол вақтое буд ки ман сум надоштам ягон чӣ надоштам ягон корборо меғалтид любой сума мегуфтам ва ё медодам ман иностранс мисол ман қатъиш ягон шартнома надорам мисол ман як чиза харидестам $3000-4000 мисол мегумай сразу занг мезанам мега гап нест проблема нест вайд мекунам метимта бона мега ти каем бте каем нате уже и нишон мета ки ҳамин ҷуръат на самом деле туда одами даркориай агар ки вай тра доверия надошта бошад твоя доверия надошта вай тра дар ягон ҳолат тра ёрдам намекунад ва ҳамун шахсе ки агар ки тра ёрдам кунад вай мехоҳад тра просто истифода бара пешакӣ план мегзора мисол бояд ҳамин чӣ фоидааш биёрӣ пешакӣ ҳамин плана мемона ва ягон рӯз меояд худаш мега ки ҳам сумат метавон хеле хеле шайтонӣ мекунад фаҳм ки вай беоқубатай ва вақте ки иёра ман доверия кардагим иё худшон маро прилагат кардагиян ки биё ҳам хеле вай кунем инвестисия кунем фоидааш хуба ман просто доверия агар ки мисол дар ҳаёт инсон худаш дили нияти нек дошта бошад дили нияти соф бошад худаш честный бошад ҳамун хел одамо туда меғалтанд ман дар ҳаётам хеле мисолам хеле ҳеҷ вақт фиреб намекунам дурӯғ намегӯм честный кор мекунам дар бизнес сами главный чиз честнигиай вақте ки ту ба ҳамин роҳ рафтӣ дар роҳат ҳам хел одаморо вомехӯрӣ ин 100% ҳам хелиай агар ки худа чӣ хеле боши ҳам хел одама вомехӯрӣ барои ҳамон алҳамдулилла кадом одаме ки ман вохӯрдагим конкретни доверия доштагим конкретни ҳамкории хуб кардагим нашоте ки инвестисия гуфтестем инвестисия кардагим чӣ кардагим и наши хай мегуфтам и бародари хидмай и акаи хидмай хай фаҳмо один вопрос исчерп дига мешавад фаҳмо барои ҳамон дигар масъалаи озиш ман бисёр чизои шуморо аҳамият метиҳам акайда бо сторисотона медорам тамошо мекунам шумо бо бародарои тоҷик редка вомехӯред бисёртар ё ин ки шумо дар эфиротон нишон наметиҳед ё ин ки ман дуруст гуфтаистам шумо гуфтем фақат бародаратон кати масъалаи недвижимост кор карда истодаед дар хитой бизнесе ки карда истодаед ягон тоҷик ҳам вовлечон ҳаст ами 4 партнёр овозо мечаспам овозо часпидистам ҳозир чӣ хела яка овоз нест ҳозир чӣ хела яка рабуни созае ҳозир соз шид ана ҳозир соз шид ҳозир беҳтарин ҳозир шумо гуфтем ки ман барои ӯ мо ҳамчун иностранцам гуфтем дуруст не ки ва ё мада аз сабабе ки бисёр кор кардагим доверия дорам шумо да савол шумо тоҷика бисёр боварӣ мекунед ё ки анамон хитоие ки шумо чанд сол қатшон кор кардагем ва ё кати хитоира чӣ вака ман мегум бародар ин ҳаёте ки ман гузарондагим чанд тоҷик мара фиреб кардагияко тоҷико гарени одамои нағз бисёр доранд лекин ту медонӣ ки тоҷике буд ки ман бор задам ай пули худам бор задам роиш кардам $16000 дар 26 солагим чанд сол пеш бруки ҷинс задам роӣ кардам мумкин гӯш кардеса ман фарқ надорад хай гӯш ки бародарам хита гуфтеса вай кард ки мара гуфт ки я одам не чанд одам гуфт ки бародар агар ки буфорад ки фоида бисёртар гирӣ ту метавонӣ ки худат вложиться кунӣ пул ай суми худат рӯӣ кунам айҷада мефурӯшам фоидааш ду тақсим ман бовар кардам ҳама одама ман қатиш хеле кор кардам задам $16000 да бор задам роӣ кардам
یک سال دووندم پل گفت که 3 ماه دیر 3 ماه پل تا میگردونم دوایهای فایدهش میبینی. یک سال مرا داون میدونی که مرا چند سوم فایده داد؟ $16000 ولاجیت کردم، مرا $500 فایده داد. даже در تمام مرا داون کو من گفتم که ای برادر من نمیفورم همون فایده همون پلی خدمت بگردم بیار تمام بس مرا فایده در کار نیست. وای کرد بو بچه‌ای بدن که در همین خیتوی بچه‌ای بدن که در همین خیتوی مرا اون خی فریب کردگیان توجیک بچه‌ای می‌بینم توجیک بچه‌ها توجیک فریب کردگیان برای همون از طرف توی فریب خودگی است این سخت من میگم که خیلی که خیتویا ماشینی کن یکون میلت ماشینی نیست خیلی یا خیلی آدم شای کو یا خیلی آدمش تا در پیشینم خیلی دیده استای ترا دروغ کرده استای نم خیلی روی راست میگه که ای خیلی نیست میگه نه ام خیلی فریب کرده استای مثلا من با روی میکنم من در بالای سرشم رازمیرو نوتوریان میگه رازمیرو 100% و میبینی حرامی انسان دچه که مرا میگه که اوتا فرقش ای با رفت تمام او کلین میگیرش لبوی میگیرش ای ایروی توپوی آدمای وای فکر میکنه که وای فقط یه بار بیزنس داره تمام امی لیش بی برور موسرا بار وای کلیندا چه خیلی باشه نباشه وای قبول میکنه گرینی ماشینش که بسیاره نه که آدمی چس نیشن بسیاره آدمایی که کنکرنی بیزنسی کلون دارن همش آدمای چس نیان من لبوی تاتون گارانت میتونم همش آدمای راستخوالن آدمی دروغگوی شیطان یا میبرویا تمام میفرویا دیگه نمیبرویا تز میبرویا میغلطه تمام آدمی چسنی همه وقت در زندگی پیش قدمه همه آدم نقضش میبینه همه کس حرمتش میکنه همه کس این چیزا چوس میکنه که همین آدم سببش چی باشه که همین آدمی که کمتر بیزنسش نقضه آدمی که مثال یک определенное количество бизнес کتی کار میکنه یعنی объем کار زیاده تحت نظارت چند نفر دا کار میکنه چند کارگر داره همین آدم برای چی موفقه همین شما گفت آنالیز کردگی هستین این از ما شما را مثال میارم یا آدم قطیش همکاری میکنه و завод ای خودش و خودش توچکا داره در بازار میرای کو ای سحری میرای ای اسم توسنا короче گرین یک روز دا و با فکر ما 40,000 بروگ میفروشه 50,000 بروگ میفروشه همه نگاه دارن و فروخته است همه خیلی نگاه داره یگون که سودا نداره فقط همه آدم داره وقتی که من میرم بروگ زکات میکنم میگه که تو مرا زالوگ نته میدونی تو میگه زالوگ نته برا میزنم میبرورم معقول چی برا بگی معقول نشی نگیر تو میدونی که چقدر اوورن ای چیزی میفروختگیش وقتی که خیلی میگه مثال تو میای برا میخری کو مثال تو برا میخری میگم که برادر مرا پیش پرداخت نکن ما برا میبرورم میتیمت اگر که معقول شید برا بخر تو چه باوری میکنی تو چه میگه که کنکرتنی همین چیز یعنی حلاله که این خیلی گام اویر نمیفته است من انا همین سبب همه آدم چیش گرینی باید بیزنسش گرینی در بیزنس همه پیش قدم ایدن بزرگ با ایروی همین وقتی که میره با میگه که همیجاش کم تاری خیلی میگه مالی یک یا دیگه ارزون میکنه بگی برا برای همین خیلی انسان سراز باور میکنی یعنی ای سببی که در کچیستو کاریش باوری داره ای سببی که مثال همون ابیوم کاری که ور میکنه همون ابیوم کارش در جواب داده میتونه در دویر مردم بسیارتر میدرویه ایروی همین بسیار مثال همون توشکوی هستم میگه که تو زالوگم نتی ما بورا نمیزنم این تو در اوجه حسیات میته که همین آدم همین چیزا نمیتونه просто так وای کدیسته برای که زالوگ این معنی او را داره که اگر که وای بورا زد برور اگر که تو بورش نخریدی زالوگت میسوزه همینی هست خیتوی ما بسیار خوردگیم که بوری که ما زکاس کردگیم وای زدگی چون چی که بروردگی نه زالوگا میگردونه میگه که همین موسرا بگی بار زالوگا نمیگردونه این اوجه دویریت نیست اوجه همین سبب من خیلی آدمو خیلی کار نمیکنن просто من خیلی هم صحبت میکنم اگر که همین خیلی بگه زالوگ پالوگ دکور نیست بور معقول چی با بگی من 100% وای دا اویر پیدا من любой بوری وای میخرم понятно
шумо не ки бози ду ҳолата писанд кардена кайрабонӣ. Якум саволтон гуфтем ки одам бояд честни боша, баъдан баъд качественно кор кунад. Одам честни кишид, баъд ба марҳалаҳои баланд мерасад. Гуфтем именно дар соҳаи бизнес. Дуруст? саволи мо ин буд ки ҳамин одаме ки дар марҳилаҳои баланд мерасад, сабабаш дар чие ки ӯ муваффақ мешавад? Шумо честнигӣ гуфтем. нафаҳмидам саволтона. Сабабаш дар ие ки ин инсон барои пул не, барои одама ёрдам кардан якум главни ки агар ки ту бихоҳӣ ки дар ҳама кор пешқадам бошӣ, муваффақ бошӣ, ҳама ҳиссиёт, ҳама мафкурат ягон каса ёрдам кардан. мисол клиент меояд, ман рӯи спорт мегӯм, мисол клиент меояд ва мехоҳад ки машқ мекунад, ман вая ёрдам мекунам, ман пули вая кор намекунам, ман мегӯм ки ман тра ҳамихе машқ метавам, барои саломатӣ фоида дора, пули дарси ман ҳамиха сум меиста. мисол бисёр клиентҳо ё мисол бисёр тренерҳое ҳастанд ки вақте ки клиент меояд, штоби ки ҳамин дарси мара бихара брава, пула мегира, тамом. вай дарси чӣ хеле мегзара, намегзара, вай маълум неста. Короче, ҳамин хулоси гап ки плани ту ёрдами халқ, ёрдами одамои дигар, не ки пул кор кардан. вақте ки ту одама ёрдам кардӣ, ёрдами ту раси ӯ одамда, вай пули вай хо нахо двайной мегарда меояд, двайной пулша кор мекунӣ. агар ки мақсади ёрдам кардан ва ҳамун шахс ай чизи ту ягон чиз фоида овардан боша, барои ҳамин ту пешқадам мешавад, ҳамин сабаб. окей, фаҳмо. қабул? 100% қабул. Дальше рафтем ака. Системаи масъалаи доверия. Як саволи дига дорум, интересняй. Шумо гуфтем ки ай тоҷика хитоида бисёртар боварӣ мекунем. Правильно? Барои ки не ҳама хитоӣ. мисол ҳамин одамое ки дар бари ман ҳастанд, ман ҳамиёро доверият мекунам. ва тоҷикое ҳастанд ки манам конкрет сарфоизат боварӣ дорам. на ҳама тоҷика бовар мекунам, на ҳама хитоия. вай фарқ надорад, вай мусалмоне касе боша набоша, ин маънои онро надорад ки ту мусалмони ман бояд тура сарфоиза боварӣ кунам. бовар ки ҳозир мусалмона хай хито мебинед дар интернет, чӣ хел фиреб мекунанд, дар интернетҳо ҳар хел ҳаромкоро мекунанд. барои ҳамин нашоти ислом ё ки вай дину чия ин не, боварӣ дар ҳама миллат ҳастай боварӣ. не ки ҳамин одамое ки ман мешиносам хитоиё, ман ҳамаёро боварӣ дорам. хитоиёе ки дар бари шумо ҳастанд, шиносое ки хати шумо ҳастанд, насоҳаи бизнес бале, чанд сол шуд кор карда истодем, мусулмонан ё не? не, конечно, вай мусулмон нестам. лекин ваё вақте ки ман ҳама вақт дар бораи ислом гап мезанам, ваё аз сидқи дил мара гӯш мекунанд. ягон чи халал намерасонанд дар дини ман. ман чизе ки гап занам, ваё мега ҳо ин кори хубай, кори назай. намега ки ту мусулмон, ту кораи ту ихилиян ухилия. не, ваё наоборот. ман мегӯм ки берӯз одаме ки бизнесмен, одаме ки як чиз пешқадам боша, вай ҳама тарафа мефаҳмад одама. вай ҳама намуд мефаҳмад тра ягон вақт хафа намекунад. лекин ман ҳама вақт дар бораи ислом гап мезанам тативаё. фаҳмо. раҳмат ака, вообще ҷавоби зур додем. самти фаъолияти бизнесии шумо, ин инвеститсияи спортзал ва дигар чосто хитоёкати алоқамандиш бисёртар, дуруст? бисёр. ҳамин сабаб системаи доверияи шумо вобаста ба ҳамун рости гап дар бизнес як чиз стратегически доверия меган ака. стратегически доверия чия? стратегически доверия ин он намуди доверия баъд аз якчанд маротиба дар фаъолияти бизнесӣ кор карда ҳамин чизро ба худтон таҷриба карда, дар наве ки ҳамон одам шумо боварӣ пайдо мекунен, ҳамин сабаб ба доверия карда мешавад. стратегически доверия чӣ хеле? мисол агар ҳозир ма бародарма бигӯям ки берӯзҷон инами додаро дар ҳамин школа работе бигира бибара, аз сабабе ки ма медонам ки додари ма дар ҳамин система кор карда, ягер нағз медона, ма ода боварӣ карда метавонам. агар бигӯям ки ҳамин бародар да бите, не ки ма медонам ки ӯ дар ҳамин система кор кардаги нестай, ма оро доверия карда наметавонам. савол дар чия ака? савол дар ӯ ки шумо аз сабабе ки бисёртар бо хитоиё рӯбарӯ мешавед дар системаи фаъолияти коритон, дуруст? бо тоҷикҳо ҳамихе фаъолият дорен ё ки не? проблемаш дар ҳамин ки ман қати тоҷикҳо
кор фаъолият кардагӣ нестам, бизнес кардагӣ нестам. қати як кас кардам. ҳозирак ман қати чанд тиҷоратгарои калони Тоҷикистон кардестам, ҳамкорӣ кардестам. Мисол ман даже як хелшам бор мегирам, як ду рӯз се рӯз пас пулша метиҳам. Ман як хелша уже доверия дорам, кор кардестам. лекин ихеле ки мо ҳамкорӣ кунем дар як корхона, ман қати ягон тоҷик кардагӣ нестам. Барои ҳамо ман оли намедонам ки ки тоҷикам қати ҳам хел честнигӣ боша. ман барои ман кор кардагӣ нестам, ман намедонам. Ман қати хитоё кардагиам, барои хитоёро ман бовар дорам. Агар ки қати тоҷикам мехи кор кунам, ман мефаҳмам ки чӣ хеда чӣ хе нестай. самти фаъолияти шумо дар чанд сол самти фаъолияти шумо дар чанд сол дар кор шуд ки шумо андакак пухта бишед баъди уқа азобо метавонед намира гуфта? ай 26 солагӣ фаҳмидам. чанд сол дар кор солагӣ ман 3 сол дами муддати 3 сол ами чӣ навигере ки ман кардам дар ҳаёт дар 3 сол кардагим. кадом давра агар бишавад гап занем 26 солагӣ. ай син 26 солагӣ, ҳозир ман 30 сола. акай рабони, кадом давра давраи мушкилтарин буд дар ҳами ҳаёти шумо? именно дар давраи ҳамон хитои буданда. дар хитои будан давраи якум курсӣ ҳичиро намедонистам, намефаҳмидам. ҳамун давраи сахттарин буд барои мара. даже ман касал шидагӣ будам. просто ман бародаромам хе қавл додагӣ будам, ман хе ваъда додагӣ будам ки ман хитои равам дига ай шумо ман пул намегум, ягон танга пул намегум. ман равам ҳамунҷа, ман хадам раҳи зиндагии ман меёбам. ман ба ҳамин мақсад ман хитои омадам. ман азобо кашидам, не ки ман намегуфтам. ман агар бародаром мегуфтам ва любой химара дастгирӣ мекардам, не ки ҳолатҳое мешид ки ман наметавонистам гуфтам. барое ки ман уже ман 20 чанд сола, 21 солаям, 23 солаям. ман 23 солаям, дар 20 солагӣ вай акад сум гуфтану вай зиндагита пеш бурдан ба фикри ман намешава. барои ҳамо якум курсия ман беҳад азоб кашидагиам. лекин ай дуюм курсӣ уже сар шид. ва якум курсӣ ман фақат қати бачаҳои тоҷик мегаштам. ҳар рӯз қати бачаҳои тоҷик будам. баъд ай дуюм курсӣ баъд дига қати хитоё шидам. ай дуюм курсӣ иса ман қати хитоё шидам. баъд то ҳозира қати хитоёям. ягон тоҷик қати во намехӯрам. не ҳозир худ гуфтеси ки видеои маро мебинӣ, нестай дар гирди гӯшаи ман ягон тоҷик нест. ҳамаш хитоёам. ягон иностранс нест. айни ҳол се самти фаъолият дорен ака. спортзал, недвижимост ва бор задан. ягон дига ҳам ҳаст? не нестай. спортзал дар як моҳ ё ки дар як сол чӣ қадар фоида мебиёрад ака? саволи назмедидагӣ ҳамаи халқи мо бисёр мега ки шафшаф наки чанд сум кор мекунӣ. чанд одама ёрдам мекунӣ мисол. дуруст. ман ай спортзал ман ҳозира гӯя ки фоидае ки ай спортзал ай чизо меёвам, ай инвестисия ай чизо меёвам, ҳамира ман бисёр вақтҳое мешавад ки дар ҳамун боррӯй кардан ҳамин пул месӯза мерава. мисол ман боррӯй мекунам, клиента боррӯй мекунам, вай бор нитоа чия мега пул магардон бите. ва ман ҳамун пула бо обратно бо метам. чанд сум системаи спортзал? лекциёрам қато метам, леки бо мегардим ё чанд сум. приблизительно гап занед ака, приблизительно ман дар як моҳ мумкин 10 то 15 ҳазор доллара мумкин даромад биёрам. ай спортзал ай спортзал, ай боррӯй кардан оли оста ози кам даромад шидестай. ҳозирашда ай ҳамин инвестисиё будагӣ. недвижимост солонаша мегӯянд ё ки моҳона ҷудо карда мешавад? недвижимост ман як бор фурӯхтагим, тамом. як бор фурӯхтагим, оли ман дигин бор оли фурӯхтагӣ нестам. дигин бор шава маълум мешава.
بعد ای 10 میلیون چند فایده مونده примерно؟ یک 2,5 миллион рубль. 2,5 تا 3 миллион примерно. бизнеси навай иншалло оянда хеле муваффақтон кунад, чтоб дар як моҳ 2 миллион шавад, беҳтарин мешавад. Вай главный ки мада вай я қуввай. Як чизе ки уверен ки мисол мада ягон риск бисузум чи накунам, мисол ҷада ҳастай бо ки ман намеғалтам. Ина илуи амиш мада уверенность мета. Акайра як савол дорум, акайра буни. Камтар саволи эмоциональный, акмара бубахшин агар сахтон бураса. Асосан одам унс мегира ай оила, ай тарбияи падару модар. Наскока ма медонам шумо бе падару бе модар калон шудаги ҳастен. Чӣ гуна шумо бахват ба калон шудагин? Ма дар синни 19 солагӣ ай падару модар маҳрум шудагим. 19 солагӣ. Ай бигем ки ай дигим курсӣ. Не ки давраи муваффақиятон бад буд. Ам давра мисол ҳамин чи якумаш ки честнигӣ ва ин чиз ҳамаш ай тарбияи падару модар аст. лекин бизнес кардану таҷриба кардан умуман ягон грамм ай оилам нестай. Ягон грамм. Дар самти зиндагие ки дар оила ман калон шудагим, одаме набуд ки мара дар бораи бизнес ягон калима гап зана. Набуд. Фақат чӣ буд ки бира мактаби донишгоҳи олӣ бихон, фалон кас мешӣ, фалон корро мекунӣ, фалон кас фалон хеле короче ҳама ҳамин чиз буд. Барои ҳамо ин чиза ман бад фаҳмидам, бад изменят шудам. Вақте ки барои ҳозирак ман фикр мекунам, агар ки ҳамин зиндагии ман аяқим сар шава, ай синни 18 солагӣ сар шава, медонӣ ман мерам чӣ мехонам? ҳамон спецое ки дар Тоҷикистон ҳамаи спецора западло медунанд. ҳамаи спецора механданд. медонӣ чи ай? Мерам физкултура мехонам, мерам парикмахерӣ мехонам, мерам программистӣ мехонам, мерам инженерӣ мехонам, мерам чизое ки дар Тоҷикистон ба капек ту ёра мехонӣ. Мисол дар ҳаёт на самом деле бародаро ҳаматон ин чиза бидонед, дар ҳаёт нами чизо сами главни дар ҳаёт нами тура ёрдам меёранд. Инами парикмахерӣ ва спорт, инженерӣ ва программистӣ ва главни забономузӣ. Главни ма ки беҳрӯз ай кӯдакӣ ма орзу доштам ки ма институти забонҳоро мехонам. ма ин орзуа доштам, ма мехостам. дар кӯдакӣ ма ҳамин чиз барои ҳамин чиза тайёром кардам. Барои ки хонагиҳо мегуфтанд ки институти забонҳо ба забон мехондам. Не ки охир да омада 4 моҳ пеш ай донишгоҳ дохил шидам, гуфтанд ки ту мера юристӣ мехонӣ. Не ки хайр ин орзуи падару модар буд. ман падару модара забоншона чӣ шуна пешниҳодшона рад карда натонистам, чтобы ки падару модар ай ман розӣ бошанд. чизе ки ваё мегӯянд ман бояд бикунам. ай рӯи ҳамин сабаб ман ҳамин спеса вибр кардам. ин мехостагӣ чизи ман набуд. вақте ки падару модар ки дур шидам, баъд ман кори худман сар кардам. чизи нағзмедидагии худман сар кардам. барое ки агар ки падару модар мебуд, ман мекардам, оянда барои ваё мекардам. агар ки ваё нестанд, ман мехоҳам ки оянда барои худам ва номи падару модар ман бояд бардорам. ки на самом деле ҳамхеле падару модар қатӣ. Ҳамин хеле. فهمو اکا فهمو چیزی باشه نباشه همین فعالیتی ما همچون صاحبکارم اکا فعالیت بیزنسی میکنم. ما همچون یک استریوتیپ داریم، یک نمود ترادیسیا داریم. هرچند فعالیتی نوی که سر میکنم، من رفتم مثال ای پدر و مادرم دعا میگیرم. حاضی اینش حال پیری شما کی است که شما دعا میتی اکا؟ پدر و مادر نسکو کاملا میدونم که نیستم. شما از کی دعا میگیری، با کی مصلحت میکنی؟ هرچند که من صاحبکارم باشم، زندگی خودم پیش میبرم اکا. در زندگی حالت‌های میشه که به حد حالت‌های نزوک هستند. خیلی حالت‌های شخصی است، حالت‌های خیلی هست که به اوتا و چم نمیشه. من حتما باید بپرسم، بگم بچه‌م میخه که او خیلی گفته. این سمت بیزنسی نیست، این دیگر سمت است.
шумо ҳам хеле проблемаҳо ки рӯбарӯ кишидем пиртон кияй ва назди ки мерен гап мезанем, яъне мепурсен, совет мегирем? ай худам ягон Баша. ягон я акам ма фақат ҳамаи чизое ки мақсад дорам акам қати гап мезанам. То что вай уқа тасаввурот надорад дар ин чиз, меки просто инсон ҳамин хела ки ягон одами дабар набоша рози дил мекуне ки ман ҳамин хел мақсад дорам, ҳамин хел вай дорам. Вай намедона ин самти мара, не ки ман мехоҳам ки ҳамин чиза ягон хонагим қати ман гап занам. Вай паддержка мекунад, просто вай ин чиза намефаҳмад, не ки вай паддержка мекунад ки ҳо додарҷон мешава, инами кора бара бика. Чое мекунӣ намекунӣ, ту раҳи рост қати рафтаисти бика. Просто ҳамин гапиш мада басай. Вай мада пул метия ва наметия иш главни нест. Просто вай мада камтар қувва бития. Мада мотивация битай ки ҳамин кор айда ситу мебиёя, ҳамин қаш басай мада. Агар ай хеле ҳастай хитоёе ҳастанд ки агар ки нашоти ягон бизнеси серьёзне чӣ бошад, қати ва ё маслиҳат мекунам. Одаме ки бафаҳма ҳамин чиза, одаме ки нафаҳма, вай хонагӣ боша, касе боша, одаме ки нафаҳма, лучши напурс, ягон совет ай вай напурс. Вай наоборот тартичка сад мекунад. Мақсади саволи ма самти бизнес тамоман набуд. Яъне бихтон мегем ки инак дила холӣ кардан дар кора, яъне масъала буда. Барои ки ҳолатҳои нозуке пайдо мешавад ки мисол ман аз падарам самти бизнес ягон чӣ намепурсам. Барои ки мо медонем ки падари ман определённая стратегия ман додо наметавонам. Я ҳолатҳои нозук мешава ки ман мисол баъд мерам мешинам кӯам ё чӣ мегӯянд гуфта, барои ки ваё якамтар таҷриба доранд, як опыт доранд дар мисал, барои вай андак мепурсам. Мақсади савол именно ҳамин, яъне морально успокаивать себя, мисол аст ки мисол шумо савол мепурсед, насиҳат мегиред, гап мезанед. Хулас ба фикрам ҷавоб додем. Агар ягон чӣ илова карданӣ бошед, марҳамат. Бародарон, хонагиҳо, бародаро, ҳар рӯз қатишон гап мезанам. ҳамин чиз мара успокаиваться мекунад. ҳар рӯз ман қати апом гап мезанам, ҳар рӯз гап мезанам қатишон. Агар ки и бародаро ва апом набошад, зиндагӣ чӣ коре бикунӣ хеле хурсанд нестӣ. Барои ҳамо ягон одаме бошад ки дар барат бошад ки ҳамон вақте ки ту чӣ короче ғамгинӣ гап зани ягон одами наздикат, ягон одами хонаводат ки тра бо рӯҳ баланд кунад. Хонагиҳо, конечно, хонагиҳо и семья дигар ягон каси дигар туда рӯҳ баланд кардан наметавонад. фаҳмо. Вообще ништяк. Ҳазор раҳмат, саломат бошед. Дигар савол ака. Чӣ мегӯянд? Цитатаи шумо дар жизнь, шиёртон дар зиндагӣ чие? Чира дар зиндагӣ чӣ? Шиёртон дар зиндагӣ чие? Чӣ шуморо пеш мебарад? Чӣ фикр кард шумо пеш рафтаистед? Халқqa ёрдам кардан. фаҳмо. Халқqa ёрдам кардан. Мара чӣ фикр мара пеш мебарад? Якам сами главни номи падарма баланд бардоштан. Сами главни орзуи ман ҳамин аст. На ин ки номи худма, номи падарма баланд бардоштан. Барое ки падарам бисёр одами бузург буд, одами умни буд. Мерай хона медрой, ман қишлоқ дар Калон шидагиам, хона медрой, як хона полни библиотекае. ҳама китобай. ҳамаш падарам дар қишлоқ чӣ гапе мешид, ягон чӣ мешид, писмени ягон чиз менависанд, ҳамаш қишлоқ полни пеши падари ман меомад, падарам менавист, имзо вай мекард. Ягон дархост медошт, ягон чиз менависанд, навистан наметонистанд. ҳамашона падари ман менавист. Ки михелиам хел менависи ва мебари пеши фалони, ҳамаша дар қишлоқ падари ман мекард. Барои неки лекин ӯ китобе ки дар хона будан, ау чӣ будан, ёмада ягон чӣ вай накардестано. Просто падарам одами вай буд, одами басавод буд, одами умни буд, лекин сатҳи зиндагӣ баланд набуд. То дараҷае ки ман мехоҳам фикр мекунам ки агар ки ҳамо фикру мафкурае ки падарам мебуд, агар ки
агар ки нехили бизнесмен мебуд чӣ мебуд зиндагӣ дигар хел буд барои ҳамо дар қишлоқ агар ки ту олим бошӣ чизе бошӣ ку все равно зиндагӣ сатҳи баланда нест ҳеҷ вақт вай шидан рафта рафта баланд намешавад ай ҳамин ҳисоб ма главни ҳамин номи падара бардоштанай машааллоҳ машааллоҳ хуб боли эмоционални саволо шуда кака мегум боли эмоционални вопросо шудестай овоз нест бардар алло ҳозир чӣ гуфтем мегум боли эмоционални вопрос шуд борафтем вопроси бизнес да чӣ нақшаи дигар дорем ба ғараи сесамт нест овоз нест бардар овоз нест акара бони алло ҳососи чира гуфтем бор дигар суолтона дар оянда бо чӣ бизнес нақша дорем дар оянда ҳамин главни цел недвижимост баъд ҳамин завод ҳуй кардан заводе ки поли бори тоҷикистона ман занам рӯй кунам машаалло ҳамшин ништяк худованд муваффақтон гардонад овоз нест овоза намефаҳмам худованд муваффақтон гардонад ка okay that's good зиндагӣ дар Хитой чӣ хела якам зиндагӣ дар Хитой чӣ хела сатҳи зиндагӣ дар Хитой беҳад баланд аст айрӯи чӣ айрӯи чизои онлайн мисол чӣ чизе ки мехоҳӣ дар интернет чизе ки буфорат мехарӣ вай мекунӣ ҳама чиз короче чизе ки бихоҳӣ муҳайё аст дар Хитой любой чизе ки любой чизи дунёро ту метавонӣ ки бихарӣ дар хона ғилдагӣ ҳам мехарӣ пагада мегира мебиёранад якумаш дуюмаш ки хай Хитой давлати пешрафта мисол рӯз та рӯз ҳар хел навигариё беҳад бисёр шудистааст чизи гаш боша бояд сатҳи зиндагӣ чӣ чизи дигар боша интересный оянда нақшаи баргаштан дар Тоҷикистон зиндагӣ кардан доред ё ки самти фаъолият ҳамуҷо давом метаҳед ира ҳичи гуфта наметунам ира хай чӣ хел бугум ватан чӣ хеле боша набоша вая ба ягон ҷо баробар кардан наметонед медонед ватан ина иҷадай вай намеброя вай ҳиҷое боши набоши ине ки ҳама вақт дар фикри ватани худати агар ки миллионатан битане ки ватани худат ватана мисол ман дар Хитой моз ягон ҷангу ҷанҷол шавад ман ҳиҷ вақт айбари Хитой намебурам конечно ман айбари Тоҷикистон мебурам чӣ корет кунан накунан ватанай ранги оилаи худтай оилата намефурӯшӣ ку ту ватанта фурӯхтӣ ту заншид оилата фурӯхтӣ фаҳмидӣ ин ҳамин қавай дора не ки нашоти пешрафтагию чӣ кардагӣ хай Хитой конечно пешрафтае ира ҳама медонанд ира як ман не агар имконияти ай Хитой ба Америка рафтан боша мерена ка ё не не хел фикр надорам надора на Америка бо рафтан дар хел нақша дорем просто брен биёин тамом хеле ман ҳама давлатҳо дар нақша дорам ҳама давлатҳоро мехоҳам бирам фаҳмо ҳамин плана гузоштем ҳатти ҳамин бародарое ки ҳамози спортзал дорем се кас нақша гузоштем ки ҳар сол ду давлатӣ бояд равем ду давлатӣ ҳар сол ҳамин нақшаро гузоштем касал пайдо шид дигам тамом дем дига нашид ягон ҷо рафтан дига нашид шуморо ки мега пешакӣ нақша кунем дига касалиё пайдо шид ҳамуро мегум барои ҳамо ждат дорем ки ҳамин солша бигардем ба ғайр аз Хитой дар дигар давлатҳо ягон имконияти бизнес кушоданам мебинем дар дигар давлатҳои пешрафта например ҳамин чиза агар ки бародарҷон агар ки ту аямо аввал ҳамин инвеститсия кардагӣ боши корхонаҳои кардагӣ боши тиҷорат кардагӣ боши кадом давлате бирай нарай ту раҳта меёвӣ тиҷорат мекунӣ любой давлат да
چی پیشرفته باشه چی عقب رفته باشه لوبای دولت تو فقط بیزنس میکنی برای که این بیزنس خیلی حسیاتت میته خیلی آزادی میته خیلی چیز میته که جای برای تو بیزنس میکنی در خودت کار میکنی اگر که نه لیکن قدم یکم قیمترین قدم یکم اگر قدم یکم زدی دیگه قدم‌ها تمام حیات هم میره هم که بیزنسمن کشیده میره فقط هم که بیزنس میکنی لوبای جدا هیچ وقت در دست یگون کسی که کار نمیکنی یک بار اگر خودت بسنجی قوای خودت بسنجی که تو همه قوا را داری نداری سنجیدی فهمیدی تمام حیات بیزنسی میکنی که سنجیدی نتونستی دیگه تمام حیات در دست دیگه کس کار میکنی اینم چیزی عادی در خیتای شما بیزنس با فکرم با زبان خیتایی میبرین زبان انگلیسی خیتایی زبان انگلیسی برای فعالیت کاری نه تا که معلمی در دیگر سمت‌ها استفاده برده میشه و یا نه نشاط ترینری زبان انگلیسی را دونستن 80% 40% تر کار میبیاید اگر که زبان خیتایی را بدونی 95% کار میبیاید در ساحه ترینری سپورت چیزایی هست که مثال در کدام حالتا من افسوس میخوردم که برای چی زبان انگلیسی را من نآموختم در حالتایی که وقتی که ما یکم کورس بدیم دویم کورس بدیم ما را چی میبردن یکم کورسی در چی میگن چینو سنیبت میکردن همونجا وای میبردن چیش میگن بروسی چیش میگن همون کرچه میره همون второй кадр ранги дим кадр мерафтен ме студенти мука мекардам правильно про машировка меган чиш меган не машировка не короче амура чиз бадуси чиш меган ман ёдам бурмада ман руси ман пасоз нест короче ҳамун вақте қати бачо мерафтем ҳамуҷа ва ё англисира я бародармон англисира медонист вақте дамо киноя мерафтем ва медидам ки англисира медона агар ки кадоме ки англисира медонист ва ёра дамо кино мегирифтам просто англиси гап мезадам мо баъд ҳамо англисидон 800 ян мегирифт мо 400 ян баъд ман мешистам мегуфтам ки баъд мегуфтам чи ва ман забони англисиро нахондам инаҳоз меомадам рӯзашда 800 сома 800 ян кор мекардам 800 ян $150 мешавад қариб اگر که با کورس چی بگو $150 یک روز ده همون کاستینگ ده وای مثال ما میدونیم مثال گراماتیک انگلیسی را میدونیم گراماتیک انگلیسی را میدونیم وای گراماتیک در کار نیست وای پریزنشنی همون انگلیسی در کاره خیلی چوتکی گپ زدن که رنگی انگلیسیانات گپ زنی این گلانی انا همین بود در همونجا مثال بچه‌ها بدن که گراماتیکشون گرینی به حد زور بود درجه معلمی زبان انگلیسی بود معلمی زبان انگلیسی بدن نگی پریزنتیشن گرینی بیزه بود و این بچه که پراستای انگلیسی را نویسنی حالا نمیدونن که گپ زدنش زور بود وای میگرفتن فهمو بعد نشاط حوزه زبان رفته است من همین چیزا میگم بردارا در خیتای گراماتیک کنیشنا در کار نه که گراماتیک کم بدونی مثلا برای که بسیار بچه‌ها میان در صدی کار میکنن کودک‌ها را درس میدن برای همو برای خیتویو سامی گلاونی پریزنشنی تو حالتی که من میدونم من انگلیسی را نمیدونم سو کم همین خیلی سازی در جای میارم میدونم نه که من بسیار آدما رو میدونم که بسیار بچه‌ها میشناسم که ایروی پریزنشنی زبان انگلیسیشون کارشو میگیرن و آدمایی رو میشناسم که انگلیسیشون گراماتیکشون گرینی زورای پیس میلی خیلی چیز همشون پرابلم نداره نه که کار نمیگیرنشون ایروی که گپ زدنشون پریزنتیشنشون نمیشه توری نمیگیره گپ میزنه خیلی میگه توجیکی گپ زده است یا که خیلی میگه انگلیسی گپ زده است نه که خیلی شروعش گوش کنه وای انگلیسی گپ زده خیلی میگه که خیتایی گپ زده است فهمیدی وای نمیگیرن برای که در گوانجو 30% یعنی اهوریش قریب انگلیسی را میدونه برای همو فرقیت انگلیسی دونی در پریزنتیشن در بیرون همین حساب آیا میتونن که واید کنن در کار بگیرن 100% میتونن در کار بگیرن ایرو گپ زدن پریزنتیشن ایروی میفهمیدگی من فهمم که برای جوانان امروزه چی سخن دارین آخران صحبتتون بکنین صحبتی به حد عالی داشتیم که
охиро гаптона бигена ба ҳами ҷамъбаст битем ака. барои бачаҳои ёш ман мехоҳам ки бародаро ҳамин азобое ки ман аз сар гузарондагиам, ҳамин чизое ки ман дар ёшӣ нафаҳмидам, надонистам, то 26 солагира мехостам ки ҳамин чиза шумо бифаҳмед. Иса ман аз сидқи дил мехоҳам ки шумо бифаҳмед ва ҳамаи видеое ки ман мекунам ҳамин чиза мегум ки аз синни 21 то 28 солагира ин синни соле ҳастае ки бародар дар ин синни сол ту любое кора кардан метавонӣ, любое риска кардан метавонӣ. барои ҳамо дар ин синни сол равен бисёр ман соҳаи ман тиҷорат, фақат тиҷорат наз мебинам, равен тиҷорат кунем, савдо кунем, чизе боша набоша, харид фурӯш кунем, любое чиза бихар фурӯш. ай кӯдакӣ даже ки ай 11 солагӣ ту метавонӣ ки ин кора фарзандотона нишон битем. уишка брава савдо кардан гира. ай 12 солагӣ, ай фарқ надора ай чанд солагӣ аст. кӯдакотана ягон кора западло надонем. تو سومداری کودک سومناته بگو که برای پاکت فروش تو سوم تکار که همون کودک طلا میشه کو وای میلیونر میشه. برای چی ما این بعد این چیزا فهمیدم برای که ما خودم در پلان موندم که ما باید یگون بار ای خونگی ما پول طلب نکنم. وقتی که من خیتوی اومدم، وقتی که به همین مقصد ما اومدم، الحمدلله همون مقصدی ما شد. فهمیدی یگون بار ای پدر ای اکام ای برادرام پول نگفتم. дар хитои расидам тамом амин аллоҳ акбар ягон тангам рӯй кардагӣ нестам. Не ки ман ёрдам кардестам, ман ҳамаи хонагиём ёрдам мекунам. Не ки дар хитои дур омадам ягон танга ягон кас мара ёрдам кардагӣ нест. барои ҳамо мехоҳам ки бародаро касоне ки любой давлат мерем ба мақсаде ки рави ай падар модарат ай хонагиётан ягон танга дига вай накун, ёрдам наталаб, худат раҳта биё азоб каш, تو любой چشیدن میتونی در سن یوشی. برای همو باردارا این چیزا جدی بینن، این سن سال جدی بینن، بهوده هر جا آدمی دوستی الکش بخو کارخوجه نگردن که و یا حیات شما رو آینده شما رو میسوزونن. هر یک خرسندی هر یک خنده که تو دبری دوستت میکنی در 22 سالگی همو عذاب 37 سالگی 40 سالگی تا همین صد فویزه چیزا برای می این چیزا بر وقت من میخوام که شما بفهمید. نکنید دیگه کاراتون، فقط پیشروی زندگی را بقپین. آینده درخشان داره. هر یکی شما چی نمود افت بزه با خشوی بزه بی چی این واقعا فرق نداره. لوبوی کس با آرزو مقصدش میرسه. برای این باردارا فقط با پیش روح و دست نکشه ای مقصد آرزوتون، فقط با پیش انشالله خدای تعالی بزرگای همه شما رو به مراد مقصدتون میرسه. پروستو حرام کاری نکنین، فقط برای روز برین، نمازاتون بخونین، فقط دعا کنین که خدای تعالی شما را آدمی بزرگ کنه، آدمی کنه که هر یک شخص ای عقیب شما درباره شما فقط سخنای نیک بگن. هر یک سخن نیک که یا آدم در عقیبت میگه، این برکت زندگی تا این پیشروی زندگی شما برادر. برای همین خیر کنین، فقط با پیش. حضور آمده که خیلی دلمون گرم کردی که خیلی صحبتی عالی داشتیم، صحبتمون به حد نقص شد. اکای ربانی حضور آمد برای وقتم، افیری به حد خوب شد. افیر ماکسیموم حرکت میکنیم، سخرانیت کنیم. شخصانی که اگر پیدا میشون اکای ربانی در اون سوالات داشتگی باشن، مرحمت شخصا میتونین خودتون نویسین درباره اگر سمت فعالیت بیزنسی نه بور باشد، فیتنس باشد یا ندویجمنت باشد، اون سوال داشتگی باشین میتونین مرحمت پرسین. اکای ربانی حضور آمد شما دا خیلی خوشحال شدم. اخیر همین چیزا گذراندیم. ما از حرکت میکنیم، افیر سخرانیت کنم. مرا یک چند برادری هم گفتگی بودن که افیر کنین وقتی که من میدرم سرنچکای وای یگون چیز خودش مهنت کردگی نیست، یگون چیز خودش کوشش کردگی ساختگی نیست. یگون ویدیو وقتی که من در اومدم سرنچکای تر دیدم، نسان دید تو به حد کوشش کرده استی، به حد مهنت کرده استی و چقدر نغز دیده استی، همه فعالیت هوزی کرده استی در همه سبب ما در این یک چیز که هم خیلی آدمی مهنتگر کتی ما افیر کردم و بچه ها
ҳамаи тимай мегирад дарс мегиранд, ҳамаи ма мисол ҳар рӯз видеои шуморо ҳам тамошо мекунем, чӣ қадр меҳнато кардестем, видео сохтестем, шумо беҳад нағз дидестем, ин кори кардестем. ман шуморо гарантия метавонам ки 1 сол 2 сол пас шумо гарини знаменитӣ мешед ва одамо очират қатъӣ меоянд дарси шуморо мехаранд. бовар кунед 2 сол 1 сол пас. ташаккури зиёд ака, ташаккури зиёд. ягон меҳнате нест ки ту меҳнат азоб бикашид, на корта нағз бинӣ ва беоқубат бошад. вақте мешавад ки та ай додагии худои таоло, ай меҳнати кардагии худои таоло ва рӯзе ки метавад ку то ови дида мекунӣ, ай хурсандита ва чӣ мекунӣ ки кошки сахттар азобтар мекашидиму аида бо беҳтар бо чита мешидим, бо муваффақияти баландтара дастрас мекардам. барои ҳамин ин кори ту иншоалло кори беҳтарина. 1 сол 2 сол пас ту хушии зиндагиро мебини. ин кор ҳозир дидеести уже зиндагӣ беҳтарина. алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ, ҳамаш беҳтарина ака, ҳамаш хубай. ҳоли ягон кас пайдо мешавад мега ки кай берӯз якта интервю гирифтан дар кори кани бинем чӣ самти фаъолият доштагӣ бошад. ҳоли иншаалло ҳамаш мешавад, худо хоҳад. шумо да ҳазор раҳмат бу дилмона ябора гарм карден, вообще мотиватсияи зуд монуден. барои подписчикои шумо ҷа бисёр савол шид ки акай берӯз кияй. акай берӯз як мини блогерай бигем самти фаъолияташ самти забони англисӣ ва дигар самтҳоам фаъолият дорем. иншаалло бо дар оянда кушода равшан бад ҳамаша мефаҳмонем. акай Раббонӣ ҳазор раҳмат шумо дар худованд нигаҳбонтон бошад. дар паноҳи худо бошед. худованд дар ҳама коротон муваффақ тиҳад. ман эфира ҳаракат мекунам, сахранид мекунам, баъдан шумо да коллаборатсия равон мекунам, илтимос қабулш кунед. хуб майли гап нест брат, саломат бош. раҳмат калом ҳамада то ки гӯш кардан то охира. ташаккури зиёд ака. шумо метавонед аз эфир бироед, ман сахранидш мекунам. майли гап нест бродро. худо нигаҳбон ҳаматона. худо нигаҳбонтон ака. ҳазор раҳмат барои вақтон миннатдор. беҳад вақтон сарф кардем. ҳазор раҳмат. ҳеҷ гап нест. алайкум салом. хуб беҳад эфири хуб шид. бисёр ҳолатҳоро фаҳмондам. бисёр чизҳоро ахир кардем. ростигап ман якара як хеле шуд. ростигап дар инстаграм мебинам, самти фаъолиятшонам мебинам. хеле хушҳол шудам. ака ман шумо да як савол дорам. эфири дигар бо ки кунем? якчанд вариант дорем. агар ягон шахсони дигаре бошад ки шумо мехоҳед ки мо қатъи ба ё эфир кунем, бародаро ҳатман чӣ кунед, гап занед, мо эфира мекунем. акай Раббонида ҳазор раҳмат. беҳад ва беҳад вай кардан имрӯз як суҳбати озод, суҳбати эмотсионалиам доштем дар бораи бизнес, дар бораи зиндагӣ, дар бораи дигар чизо. таҷрибаи зиндагишона қатъи мо вай кардан, таҷрибаи зиндагишона қатъи мо яъне дилиса кардан, фаҳмондан, гап задан. хеле информатсияи хубам гирифтем. худо нигаҳбонтон. саломат бошед. дар паноҳи худо.